додгоҳи олии тоҷикистон мегӯяд дар ҳукми рухшона ҳаким ва ҳолатҳои сабуккунандаи ҷавон будан, кӯдакони хурдсол доштан ва бори нахуст ҷиноят содир карданашро ба инобат гирифтанд. бо вуҷуди ин ҳукми 8 соли зиндон эътирозҳои зиёдеро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба миён овард. ҷинояти содирнамудаи ҳакима Рӯшона Зокирона тибқи талаботи моддаи 18 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Исламии, яъне моддаи 305 қисми 2 ба категорияи ҷиноятҳои махсусан вазин дохил мешавад ва татбиқи моддаи 78 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Исламии, яъне ки то 8 сола шудани кӯдаки ноболиғ нисбати танҳо ҷиноятҳои начандон вазин, дараҷаи миёна ва вазин татбиқ карда мешавад. ба иллати муҳри махфӣ ҳеҷ кас ба ғайр аз ширкаткунандагони муҳокима аз гуноҳи Рӯшона ҳаким ва хабар надоранд ва бисёриҳо ӯро шахсе намешуморанд ки қодир ба табаддулот ва хиёнат ба давлат бошад. худаш ҳам дар додгоҳ ин гумонро рад кард ва бовар дошт ки маҳкум намешавад. ба ин пурсиш ки то куҷо дуруст аст Рухшона барои анҷоми як пурсиш дар бораи нуфузи Чин боздошту маҳкум шудааст, посух дода нашуд. ҳамроҳ бо Рухшона Ҳамроҳхон Зарифӣ, Сайҷафар Усмонзода, Акбаршоҳ Искандаров, Шокирҷон Ҳакимов, Аҳмадшоҳ Комилзода, Нурамин Ғанизода, Ҷамшед Боев ва Абдулфайз Атоӣ аз 17 то 27 сол зиндонӣ шуданд. ба иттилои додгоҳ ин афрод ба иттиҳомҳои гуногун аз қабили хиёнат ба давлат, бо роҳи зӯроварӣ ғасби ҳокимият, дидаву дониста расонидани хабари бардурӯғ, таҳқири намояндаи ҳокимият дар шабакаи интернет, барангехтани кинаву адоват ва ширкат дар иттиҳодияҳои экстремистӣ маҳкум шуданд. Ягон кас ҳақ надорад. Парванда чӣ хел қатъ шуд, ба тариқи пӯшидаи мурофиаи судӣ баррасӣ шуд. додгоҳ мурофиаҳои додгоҳиро бар асоси талаботи қонун арзёбӣ кард, вале ин ҳуқуқшинос назари дигар дорад. парвандаи сифр сиёсӣ ҳаст ва барои ҳамин барои ҷомеа ҳукумати Тоҷикистон зарур намешуморад ки ҷомеаро бо ин ё он ҷузъиёти парвандаҳои сиёсӣ шинос намояд ва худро масъул ҳам намедонад ки дар назди ҷомеа ягон ҳисоботи ягон амалашро тафсир кунад. чеҳраҳои шинохта дар сухани охиринашон дар додгоҳ худро бегуноҳ хонда, аз додгоҳ талаб карда буданд ки онҳоро озод кунад. парвандаи кӯшиши табаддулот ва ғасби қудрат дар Тоҷикистон дар моҳи июни соли 2024 бо боздошти раиси ҳизби демократ ва вакили парлумон Сайҷафар Усмонзода оғоз шуд ва аз ҳамон вақт мавриди шубҳаву гумони бегуноҳии боздоштшудагон буд.